ҳама каса хуш омаден. Аллоҳи меҳрубон шуморо нигаҳбон боша, обод ва сарбаланд боша. Бародарам ин одам уже ҳамнои мана, леки ҳамин номи фахрина ҷазир кардаги одам ҳамин ба фикрам ки ҳамин яктай дар рӯзами ҳар иди рамазон, ҳар иди қурбон навор мекунам, ман қарздорум, мана кидат кардан. Охи тира бародар кидат кардан, тира кидат кардан, агар кидат карда бошанд брат дар мақомот ариза навис. Мақомот ядам навадму одами кидат кардагира меова чораша мебина сумта мегира метиан. Лекин ман фикр мекунам ки тира ягон кас кидат кардаг нест. Тан хияр рои осони пулкор неёфти. Ами сар навор тарой кан онна шаваран хинастерума грезонди. Та айдини ислом гам мезани. Ти чӣ фаҳмӣ, дина чӣ фаҳмӣ? Меги пайғамбари Аллоҳ Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам я яҳудӣ занак дар пеши раҳош хокистар мечошид, дар болои сарош хокистар мечошид. Ита буду та буд. Барас айдин хабар дошти ин қадар духтарои тоҷика мебуромади прикол мекарди. Ин қадар миллати тоҷика пас мезади дар пеши дига миллато. Ба ҳамон вақт дар хотират назад ки пайғамбари мо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтагай ки миллати мусулмона пас назанен, миллати мусулмона таҳқир накунен. Ҳамин гапа гуфтагӣ набуд. Нафаҳмида будӣ. Ибин ҳамин ҷои хокистарчошия фаҳмида будӣ. Бародаро, ман ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунам дар ҳамин одам умуман сум напартоед. И ҳар солам хеле гадогӣ мекунад. 580 чанд ҳазор сомони очаша оборад дар ин душанбе 5 та хода мегирӣ дар охири субҳ. 5 та. Хайна 5 та нагири боли якел да камтар яка 5 та да 538 ҳазор наметиан. Хайна 2 та гири, на 3 та гири. Ти пула чико кари? Ман дон ки ти наркоман будӣ. Хай да наркотик зади кайф кари рафти. Ман дон ки қимор задаги, хай гумо да қимор задаги. Ти қадар пула чико кари? Агар ки ти да наркотик зада бошӣ, ти да ҳеҷ ки бояд ёрдам накунад. Ти агар да қимор зада бошӣ, тимболи бояд ёрдам накунад. Пула иха чико кари? Ти ягон домсоз будӣ дар Тоҷикистон. Ягон заводи семент дошти ки овшуш буд. Чико кари ин қадар сума? Меги қарздори ти. Қарздори бира кор ки меҳнат ки. Баъд ҳамин Россия рафтаги ғарибо ягонташ ака ай дили хиша, ай кайфша рафтаги нест ку. Ҳамаш ҳам ки ай маҷбурии зиндагиро рафтаган. Бародаро 1 сомония 10 сомония тиен. Ти гаранги чӣ? Ти да ҳар сол ти да ду бор сум мепартоянд мардум. Инҷо ин мардум заиба чидагиянд мардак бори. Бародаро апа хоҳаро сум дошташед да падару модаратон, да хешта бортон, да як хоҳари бемортон, як хеши худтон да хайр кунед, ҳамин хайр зур меша. Да ин машинико сум мепартоянд ё суми шуморо мехӯранд. Ҳар сол ҳам ки коршон фақат гадоги миллати тоҷика дар пеши дига миллато пас мезанад. Мардак бори ман гап мегӯям ки ягон хизбор да сум напартоянд, ягон хизбор да. Ҳама ҳамин зборое ки мекунанд блогеро ба манфиати худшон, ба кисаи худшон кор накунанд. Биён дар ин ман туф кунед. Ман чанд тиша қабидум. Пули мурда хӯрданд одамо ба қабидум да казатон карум. Агар хоҳем бояд бургам навора тамошо кунед. Дар комментария якум ман мемонам ҳамун силкара. Дуроем бинед ки чӣ хел пули мурда хӯрдагиянд. Шумол як хел тоба астағфириллоз як ду гапи соз мегуфтум. Просто мегӯям ҳамин сахти бад баландравӣ накунед. Оча мега ҳар хел гапҳои безеб гап назан. ҳақорат накун. Дастада охи ман ҳақорат намекунам. Ман просто химада алам мекунам ки шуморо ин хел бетуф телатон мекунанд. Ин хеле гум чӣ хеле дафунатон найза мезананд. ҳар сол ду бор сумотора мекунанд. Шуморо аги лохо борид дахники, да тники, да гишна ташна хел доштак мехел да вагон хобӣ. Ин хеле одамо дастгирӣ мекунед, сум мепартед. Ауда падар модаратон да зантон да хеш табортон да партен ухуб мешавад. Аллоҳ ҳаматон нигаҳбон боша, обод ва сарбаланд бошед. Яке ягон каса гапи баъз паст ё баланд гуфта бошам бахшиш. Леки кадоме дар комментария на аққурат менависем, ягон гапи безеб менависем, ман аку ман дига намегӯям ки ман язнатонам. Ман дига ягон гапи гандатон намегӯям. Ман мегӯям ки шумо бачаҳои манед, айзинои ман шудаген. Касе ки ман аққурат менависем ку бачаҳои манед, айзинои ман шудаген. Ин ҳамида зинокорӣ накунед. Нахеле ман гуфтастам.